ҳазорҳо падар ҳастанд ки дар муҳоҷират ҳастанд. онҳо мехоҳанд ки фарзандашонро тарбия кунанд, аммо рӯзгор аст. барои онҳо чӣ тавсия метиҳед? онҳо дар дигар ҷо ҳастанд, аммо фарзандҳо дар зимаи модар. барои ҳамин хелодамон ман аввал васия мекунам ки модараша хононад. ҳамин зана хонондан дар кор. чиба пайғамбар мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаган ки модар мадрасаи фарзандае. аввал модараша хононад. агар ки ҳамин зан бефаросат бошад, зан бефаҳм бошад, фарзанди хуб тарбия кардан наметоед. тем более вақте ки шумо солош хати дур ҳастед, тем более кардан наметоед. зана тарбия кунед, миллата тарбия мекунед. ҳаме гумроҳӣ, халқи мо зеҳнаш кунде, худаш ба бовариш несте, психологически замкнуте, ҳамаш аз ҳисобе ки заномо намехонанд. мо заномо я хутоҳо мо фақат аз хундану ҳаме чӣ пеш кардем, гуфтем шин, кухни ба шин, фақат хӯрокпаза ёдгир, либоса шӯтанаги бас. вай занак тарбия мекунад, бача марди кор. Бача тарбия кунад, марди кор. чиба ки вай фаҳмиш надорад.